салом духтарои аҳли гурӯҳ, салом ба ҳамаи подписчикҳо, салом ба унвони зебо апаву хоҳару модаро, духтарако. Ман мехостам имрӯз каме дар бораи курсҳои дузандагӣ онлайнам гап занам. Бисёриҳош мегӯянд ки апаҷон это нереально, чтоб дар видео дар чиз ватсап мо ёд гирем, и чӣ хел ёд мегирифта бошем. Духтаро, ман якум курс, дуюм курс ёки се нест, худо ба шукр зиёда шидагиян, як ай 5-6 курс зиёд шидагиян духтаро ёд гирифтаистанд. тӯли як моҳ ина нигоҳ кунед духтаро, кирта дузира ёд гирифтагиян. Дар ҳамин наворҳо шумо духтаро киртое мебинед ки яхелаш нав духтана ёд гирифтагия, яхелаш мисол метонист ҷоҳои нозукиша намедонист. ҳамаи нозукиҳоро ма чиз комментария дар комментария мисол нависонда наметавонем ки фалон ҷоша чӣ хел кунем, фалон ҷоша чӣ хел кунем. барои ҳамин қадр духтаро бисёрш барои ин қадр омодагиян. Барои тайкаш чӣ ба нотоғри, барои чӣ ба остин тог хӯрда мебиёяд, барои чӣ лави доман кашол мебиёяд, чӣ хел кунем ки кашол набиёяд. Та ҳамаи ҳаминҳоро мисол дар комментария нависонда намешавад. Чиз видео чиз ватсап бинед духтаро ёд гирифтагиян. чӣ хел мегузарад дарс мегузарад тариқи ватсап онлайн. мисол ман ҳамун киртара духтам, ҳар як нуқта, ҳар як ҷоша, ҳар як верглша ман духтаро дар ватсап коротки видео мекунам. чиз ватсап партофтан мегирам, духтарора гап мезанем, илтимос мекунем ки хоҳиш мекунем ки сохранит кунанд. баъд дам ба дам нигоҳ карда вазифа тайёр тимшона ай рӯи ҳамон видео, ай рӯи мисол видеои партофтагӣ ман киртора духтан мегиранд. бо ҷое ки нофаҳмоӣ шавад духтаро мисол бо ва ё менависонанд ки имҷо мисол ҳамҷаша нафаҳмидем. манам хел духтаро ҳозир ҳазор бо шукронаи худо ҳамаи группҳои ман ҳаст. ман группҳома удалид намекунам, духтарои ман ҳамаш ҳаст. ман қатъи духтаро ранги як оила шидагиём ҳамашон ранги хоҳаро фарзандои худ дӯст медорам. духтаракҳои ёшакшам ҳаст, талабахонаам ҳастанд, синфҳои 11 навбудкадагиё. барои ин қадр духтаро ягон ҷои вайш нест. ҳамин маҳорат дар ҳамаи занак ҳаст. занака чил ҳунар камай мегӯянд. занак любой кора дар даст риштае, ай любой кор, ай любой вазифа меброяд. просто ҳамун маҳорат дар дилни одам ба ҷоай. мо ҳамун маҳората мекушоем, мисол боло мебурем рӯи маҳорати баҷокардагӣ ки занакҳо яхел наметавонанд хона даштагиян, дар ғарибиян, хай ёки духтарча доранд. пеш як дузанда рафтанда мисол як киртара бурда додан ай сад боло духтан яхелам зӯршон намераса, ҳичи не ба духтарчаҳои худшона намедузанд. инаи киртаи сирх мисол духтарак духта метавонист. бо камтар мисол ай ман яхел ҷоша фаҳмид бо ёд гирифт. бо ҳаст ай ҷои нозукиҳошонам ёд гирифтанд. мепурсанд, савол метиҳанд. инаи Бонуи Зебо худаш духтарак ай Россия, духтанаш олиҷаноб, но гуфти худаш ки яхел ҷоша всё-таки дуромада пурсиданда нағзе ки мисол ман устод надоштам, ҳамеш хуба ки ячи не ячира мисол ай шумо мепурсам. беҳтарин духташона нигоҳ мекунам, беҳтарин хушрӯ, хела ғайрат кардагиян духтаро, хела меҳнат кардан. як моҳ дай духтаро ман шумода ваъда наметиҳам ки дар як моҳ шуморо дузандаи номӣ мекунам. бо гап мезанам ҳамаш зависи духтаро ай худтон ай чанқа ки худтон маҳорат дошта бошед, желания дошта бошед духтаро ҳамин кор мешавад. бихоҳем ки дузанда шидан нами миёна сахт мебандена, дасту остин бармезанен, ҳамин кора ба пеш мебарен. инаи духтарак хай ози остинаш нимкола буд, ҳамин хелам партофт. яки нигоҳ кунед меҳнат кардаи хушрӯ духтай, хела кӯшиш ғайратҳо карда. барои ин қадр духтаро марҳамат ба курсҳои онлайн дузандагии ман дуроен бо даруҷа суҳбат мекунем. рақамҳои телефона поёни комментарияда закрепит мекунам. рақамҳои ватсапма то есть бахшиш ватсапма закрепит мекунам. дурои духтаро нависонед.